баъзан насиҳатҳои ман мекунам, баъзе падару модарон намекунанд ба духтарони худашон. биласт шумо тамом духтароро фаҳмонед, оное ки ҳиҷоб ба сар мекунанд, баъзан вай мекунанд, пеш аз ҳама ин бесаводӣ бемаърифатӣ аст. саводи кофӣ надоранд онҳо, ӯ ҳам гумроҳ гаштагон. дар ҷомеаи мо қиморбоз ҷой дорад, шаробхӯр ҷой дорад, зинокор ҷой дорад, дӯст ҷой дорад, ғосиби замину милкатҳо ҷой дорад, дурӯғгӯй ҷой дорад, ҷосус ҷой дорад, ғуломи амрикову русу дунёи истеъмору куфр ҷой дорад. ки ҷой надорад? ки ҷой надорад? агар ҳаққа гуфтӣ, агар ҳаққа баён кардӣ, агар мардума дар рӯшании Қуръон қарор дорӣ,